салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз ма шумода ипекҳои боӣ нишон медиҳам. Беҳад хушрӯвай. Инора 1000 сомон мефурӯшанд ҳозир. Бинед чӣ хушрӯвай. Аҷоибот, ин материалш бо тамоман дигар хелай. Мана ипек дора, гулпек дора. И анаму гулпек шай. Ай ҳама қиматиш. Ина духтаро марҳамат мода и бенигин 580 сомон дона. Дай касе опту мегира бо арзон меша духтарако. Гап нест, рангошта ҳам қарангош хушрӯан. Ира хча ҳами бесангам бупуши. Аҷоиботай. Ҳозир иншалло бо сангдорошам биромад. Ма шумода нишон метиҳам. Лекин я 4-5 рӯзада ҳамаш бесанган. Марҳамат каседа дар корай нависен. Мо фақат доставка кати кор мекунем духтаро. Каседа доставка дар корай марҳамат нависен, мо доставка мекунем. Ира бинен чихи хушрӯ. Ина барои худтон, барои модаротон гирифтанӣ бошед. Беҳтарин вариантай. И ҳичи намеша шушта мепӯшӣ. Ҷои комбахту дигар-дигарда ҳамино нағзан. Мисол сезон надора. Пахтаги тозае духтаро. Ина марҳамат бинед, инаи чапагишай. Ай қисм ростагиш. Ипекои фасон. Анаи ҳамира дигагилош. Мана 580 сомон як либосуш. Духтаро наворои маро дидагӣ бошед. Аз 350 сомона сар карда ма ипек нишон додагиям. Ана ай ҳама қиматаш анами ай 580 сомон. Хоҳишмандо чӣ хеле гуфтам? Ира 1000 сомона мефурӯшанд. Вая нигиндорша. Аз мо нигиндорш бироя мумкин я 800 шавада нархаш. Бо машмода гап мезанам. Иша бинен чӣ ранги хушрӯ. Коричневый фасон. О, ира бине. Аҷоибот меброя кирта духтаро. Марҳамат хоҳишмандо. Каседа дар корай духтарако. Нависен доставщик бурд бо дили пир. Бинен ай пеш барои ки материалда гап нест. Мана. Ана бо я ранги дигам дора? А тамом. И чапаги и будай. Чапагиш яй духтаро. И ростагиш намхе гул дора. Мана. Диден? Хулас кадомиш махкул меша духтаро. Скриншот кадамада партоен машмода доставкара фаҳмонам. Доставщик мон занакай духтаро бо дили пир метавонен дархост кунен, мебаран, аз пеш бинен ҳама тарафа, баъдан метавонен харидорӣ кунен. Иша бо бинен. Ин фиолетовиш хушрӯа, сиёш хушрӯ, фиолетовиш хушрӯ. Ҳо гирен. Мана. Беҳад гилакои хушрӯ рангошта гап нест. Ира хед духтаро. Ина бо як маротиба рафта бозора бинен, муқоиса кунен. Ки чанд смай ҳамин намудо бенигинаш. Мана арзонош ҳастай. наворои мара бинен духтаро. Ипек ма ҳам 350 сомон нишон додагиям, ҳам 420 сомона. Ина агар хоҳен арзоно дорем. Лекин и боша аз ҳама ҳамин намуди воимаш ҳамияй. Хулас дер накунен духтарако дархост кунен.